Шабе ки пайғамбари бузургвори мо таваллуд шуд, мегӯяд дар тамоми олами шайтон мотам гирифт. Шайтон ба чунон ғамгине шуд шаби таваллуд ҷаноб пайғамбар, ки мегӯяд сараш рафт дар замин зад. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки шайтонпарастӣ то он рӯза дар авҷ буд. Шайтон хеле мардум аз худо дур карда буд, яъне худопарастиро аз ҷомеа дур карда буд. Шайтон мегӯяд сараш ба чунон хаме шуд, ки рафт дар замин сараш расид. Бигуфт шайтон сияҳ моро ҷабин шуд, таваллуд раҳматан лилъоламин шуд. Мегӯяд шайтон фиғон кард, гуфт раҳмати оламиён ин шаб таваллуд шуд. Ба ӯ гарм мекунад бозори урфон, шикаст афтад ба лашкарҳои шайтон. Ин Муҳаммад худопарастира, бозори худопарастира гарм мекунад, мардума худопараст мекунад. Мегӯяд шайтон бачаҳо диданд, ки модаршу чӣ қадар ғамгину нороҳата, омадан дар гирдаш давр заданд. Тан оча ҷон, модари ҷон, ғамгин наша, умматоша мо васвос мекунем, фиреб медиҳем, дар роҳи гуноҳу фисқу фасод мебарем, аз раҳмати худо маҳрум мегардонем, умматоша ҷаҳаннамию дузахтӣ мегардонем. Мега пайғамбар, мега ин шайтон алайҳи лаъна ба сӯи фарзандош чӣ гуфт? Бизад иблис фарёди дубора ба сӯи он гурӯҳи сангусора. Фарзандоша мега бо дубора, яъне як фарёди ғазабнок кард ба сӯн шу. Гуфт бисозад умматаш ҳарчанд гуноҳ беш, фиристодааст ӯро ҳақ раҳмати хеш. Ва ҳарчанд агар умматаш гуноҳ кунад, худованд ин муҳаммада раҳмати худаш фиристодааст. Равад бо умматонаш сӯи ҷаннат, ману ту ҷониби дӯзах ба ҳасрат. Ҳама булбулсифат дар айши бӯстон, ки мо ҳезумсифат дар нори сӯзон. Шайтон сӯи фарзандош гуфт, ҳарчанд гуноҳ кунад, умматша шафоат мекунад, дуо мекунад, дар рӯзи қиёмат сарша дар арши илоҳӣ дар таъзиму дар саҷда мемонад, обҳои дидаи муборакша мерезонад. Раббулоламин мега ҳабиби Муҳаммад, дӯсти ман, ай Муҳаммад, ирфаъ раъсака, сарта бубардор, гиря накун. Қул юсмаъ, бугӯ чизе мегӯ, ман тура гӯш мекунам. Сал туъта, бупурс ҳар чизе мепурсӣ, ман барои ту медиҳам. Вашфаъ тушаффаъ, шафоат кун, ки имрӯз шафоаткунанда ту ҳастӣ. Пайғамбари бузургвор сара мебардорд аз саҷда ва гардани каҷ обҳои дида риши муборака тар карданд. Сара мебардоштааст, мегуфтааст аллоҳумма умматӣ, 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 ай парвардигор, умматома, умматома, умматома халос кун, ман барои умматом гиря дорам имрӯз. Раббулоламин мегуфтааст, ки ай Муҳаммад, 70,000 аз гунаҳгорот, 70,000 шахсияте ки бояд дӯзах мерафт, бояд дар дӯзах сӯзонда мешуд, 70,000-ша ман бахшидам, бигир аз ин дари рост, бигир дохили ҷаннат кун. Шайтон ина яъне барои фарзандош баён кард, уммати ҳарчанд гуноҳ куна, худованд ӯро раҳмати худаш фиристодааст, ҳамроҳи умматош ҷаннат меравад. Раббулоламин гуфтанд ба таҳқиқ омад барои инсонҳо расуле аз нафси худшон, яъне аз ҷинси худшон. Азизун алайҳи ма аниттум, чӣ қадар душвору сахту мушкил аст барои ин пайғамбар ҳар мусибату нороҳатие ки дар болои уммат меояд. Пайғамбари мо чӣ қадар яъне нороҳату ғамгин мешава, хиҷолатманд мешава аз ин ранҷу мушаққати яъне уммат, аз нороҳатии уммат. Худованд я баён карда истодааст, ки чӣ қадар душвору сахт аст барои ин Муҳаммад вақте мусибату нороҳатӣ дар болои умматаш меояд, вақте умматаш ғамгин мешавад, вақте умматаш дар як пешпастӣ мезанад. Ҳарисун алайкум билмуъминина рауфу раҳим. Ин пайғамбар чӣ қадар хоҳандаи хушбахтии умматош аст. Пайғамбари бузургвори мо чӣ қадар саъю талошу кӯшиш мекунад, ки умматаш хор набошад, бадбахту расвову беқадру беҳурмату беиззат набошад. Чӣ қадар яъне меҳрубон аст, чӣ қадар дилсӯз аст, раҳим аст барои умматҳош. Ҳаёти умр умматӣ, умматӣ, умматӣ гуфту гиря кард. Пайғамбар доим ғами ману шумо умматҳоша хӯрд. Ба ин хотир бояд ки ману шумо, бародарони азизу бузургвор, ин пайғамбари бузургвормона дӯст бидорем.